дар тоҷикистони соҳибистиқлол рӯзи 10 ноябр иди касбии кормандони мақомоти корҳои дохилӣ таҷлил карда мешавад. дар ин рӯз бо ифтихор аз корнамоӣ ва хизматҳои шабонарӯзӣ дорандагони ин касби пуршараф ва собиқадорони соҳа ёдоварӣ мекунанд. зеро хурду бузург хуб медонанд ки риояи қонун, амнияту осоиштагӣ, пойдорӣ тартиботи ҷамъиятӣ, ҳифзи моликияти давлативу хусусӣ ки кафили ҷомеаи обод ва рӯзгори босаодат аст, аз матонату ҷоннисорӣ, хизматҳои шабонарӯзӣ ва заҳматталабии кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ва дигар мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ вобаста аст. милитсияи тоҷикро одатан милитсияи шарафманд мегӯянд ва ин баҳоро, ин сифатро халқи шӯҳратёри тоҷик ба милитсияаш тасодуфӣ надодааст. барои соҳиб шудан ба чунин сифати олӣ, ба чунин номи олӣ милитсияи тоҷик хеле заҳмати зиёд кашидааст. зеро ҳамагон шоҳид ҳастем ки ҳар мушкилие ки пеш меояду омадааст аввал ба сари милитсия меояд ва мо рӯзи шодӣ милитсияро намеҷӯем. мардум одат кардааст, анъана шудааст ки дар рӯзи вазнинӣ милитсияро ба хотир мебиёрад, милитсияро ёд мекунад. зеро боварии комил дорад, эътимод дорад аз қадиму айём ки милитсия ҳимоятгари ӯст, милитсия ҳомии ӯст ва шабу рӯз кормандони милитсияи тоҷик хушбахтона барои таҳкими сулҳу амонӣ, барои таҳкими риояи қонун ва қонуният дар тамоми қаламрави ҷумҳурӣ заҳмат мекашанд, кӯшиш менамоянд ва тамоми илму дониш, маҳорату малака, таҷрибаи худро аз насл ба насл гузаронида то ба имрӯз омада истодаанд. рисолати милитсия чӣ дар замони шӯравӣ ва чӣ дар замони истиқлолияти давлатӣ хизмат ба мардум, ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон ва дар ин замина таъмин намудани адолат ва тартиботи ҷамъиятӣ аст. хусусан дар замони истиқлолияти давлатӣ милитсияи тоҷик новобаста ба вазъи тағйирёбандаи ҷаҳони имрӯза вусъат пайдо кардани ҳаракатҳои тунгарою хатарзо ки ба амнияти кишварҳои минтақа ва ҷаҳон халал ворид менамоянд, ин рисолати бузургро содиқонаву ҷавонмардона иҷро карда истодааст. мақомоти милиса яке аз мақомоти бонуфуз ва бо масъулияти низоми мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишвар маҳсуб ва шинохта мешавад. гап дар сари он меравад ки мо дар як муддати кӯтоҳи таърихӣ якчанд буҳронҳои сиёсӣ ҷиддӣ ва иқтисодию молияверо аз сар гузарондем ва миллати тоҷик бо сарварии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззими миллати худ тавонист ки дар ин буҳронҳо худро ҳамчун соҳибдавлат, ҳамчун кишвари воҳид муаррифӣ кунад ва ба яке аз кишварҳои амнтарини осиёи миёна худро муаррифӣ кунад. нақши мақомоти корҳои дохилӣ дар ба эътидол овардан ва танзим намудани муносибатҳо ва барқарорсозии сохтори конститутсионии кишвари мо аз лаҳзаҳои аввали давлатдориямон ки мо ба ҷанги таҳмилии шаҳрвандӣ ворид шуда будем расо назаррас аст. зеро танҳо тавассути фаъолияти пурсамар, фаъолияти фарогир ва бо масъулияти маҳз шахсҳои алоҳида ва худи ҳамин мақомоти корҳои дохилӣ буд ки имрӯз кишвари мо ба кишвари пешрафтаи ҷаҳон мубаддал ёфтааст. барои кормандони ин соҳа шараф аз ҳама зарфияти болотар аст. номус, миллат, ватан, модар ин арзиши гарон дорад ки мо эҳтироми худро ба ишон мегузорем. бо боварӣ гуфта метавон ки кишвар ва халқу миллат хизмату заҳматҳои шабонарӯзии собиқадорону кормандони мақомоти корҳои дохилиро ҳаргиз фаромӯш нахоҳад кард ки беҳтарин лаҳзаҳои умри худро сарфи ин касби мураккаб вале пурифтихор намуда суннатҳои волои ватандӯстӣ ва садоқат ба касбу савгандро ба насли имрӯзи мақомот боқӣ гузоштанд. кор дар мақомоти корҳои дохилӣ ба ҳифзи арзишҳои муҳимтарини ҷомеа, тартиботи ҳуқуқӣ, ҳуқуқи инсон, бехатарии ҳаёт, дахнопазирии моликият,
пуштибонӣ аз манфиати давлат, назорат аз болои риояи қоидаҳои ҳаракати роҳ, ба расматдарории низоми шиносномадорӣ ва дигар самтҳои барои сиёсати давлатдорӣ муҳим нигаронида шудааст. барои корманди милитсия мафҳуми номус, адолат ва ҷасорат бояд хислат ва принсипи корӣ бошад. уҳдадории хизматиро бо амалу рафтор аз рӯи ин се принсип бо дилу нияти пок иҷро намояд. зиёда аз 25 сол аст ки либоси низомӣ ба бар намуда барои хизмат ба халқу ватан савганд ёд кардам. Корманди мақомоти корҳои дохилӣ будан барои ман ифтихор аст ва аз касби интихобкардаи худ пушаймон нестам. арзу муроҷиатҳои шаҳрвандонро баррасиву тафтиш намуда адолати ҳуқуқӣ ва риояи меъёрҳои қонунро татбиқ намудан имкон медиҳад ки имрӯзҳо тартиботи ҷамъиятӣ ва амну субот дар ватани азизамон ҷумҳурии Тоҷикистон таъмин бошад. таъмини тартибу низом, адолати ҳуқуқӣ замина мегузорад ки мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаёти осоишта дошта бошад ва ватани мо Тоҷикистон ба давлати пешрафта табдил гардад. рисолати мазкур барои кормандони мақомоти корҳои дохилӣ муҳим буда ҳар яке мо кӯшиш менамоем ки татбиқи сиёсати давлат ва риояи иҷрои қонунҳои амалкунанда ки кафили зиндагии босаодат ва тинҷиву осоиштагии мардум аст саҳмгузор бошем. дар ин ҷода ба ҳамкасбонам барор мехоҳам. ҳар як амали возеҳу саривақтӣ милитсия ба фароҳам гаштани муҳити бехатар барои кору зиндагии шаҳрвандон мусоидат мекунад. натиҷаи хизмат ва фаъолияти милитсия аст ки имрӯз эътимоду эҳтироми мардум ба кормандони мақомоти корҳои дохилӣ то рафт афзуда шаҳрвандон дар симои корманди милитсия ҳимоятгари таъмини амнияти давлату миллати худ, волояти қонун ва тартиботи ҷамъиятӣ, ҳуқуқу озодӣ, моликият ва суботу оромии ҷомеаро дида ҳамкорӣ менамоянд. натиҷаи ҳамин гуна ҳамкориҳост ки унсурҳои халалдоркунандаи тартиботи ҷамъиятӣ ба мисли содиршавии ҷиноят ва ҳуқуқвайронкуниҳо саривақт ошкору пешгирӣ шуда, фазои солими зиндагӣ, муҳити бехатар дар Тоҷикистон таъмин ва кишвари ҷоноҷони мо ба даҳгонаи амнтарин давлатҳои сайёра шомил аст. аслан дар замоне ки мо кӯдак будему ба воя мерасидем, як шиёри бисёр хуб буд: милитсияи ман, ҳимоятгари ман. ман фикр мекунам ки ин шиёр аслан моҳияташа гум накардааст, ҳамоно ҳимоятгари мардум аст. ва имрӯз яке аз вазифаҳои асосие ки ин ниҳод иҷро мекунад, ин тартиботи ҷамъиятиро дар Тоҷикистон, дар кишвари азизи мо таҳти назорат гирифтааст ва онро нигаҳ медорад. садоқати бепоёни корманди милитсия ба ватан ва савганди хизматӣ боиси афзудани боварии халқу давлат ба онҳо гардидааст. натиҷаи ҳамин фидокориҳо мебошад ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон садоқати кормандони милитсия ба касбу пешаи интихоб намударо дар ҷаласаву чорабиниҳои сатҳи давлатӣ ситоиш карда, ба фаъолияти назарраси мақомот баҳои баланд медиҳанд. саҳми арзанда, хизмати шабонарӯзӣ ва шуҷоату қаҳрамонии шумо кормандону хизматчиёни мақомоти корҳои дохилӣ дар роҳи барқарор намудани сохти конститутсионӣ, устувор гардонидани сулҳу осоиш ва оромии ҷомеа ҳамчун намунаи олии садоқат ба ватан ва давлату миллат арзёбӣ мегардад. бо назардошти дар татбиқи барномаҳои давлатӣ ва сиёсати дохилӣ мавқеи калидӣ доштани мақомоти корҳои дохилӣ, фаъолияти мақомот мавриди таваҷҷӯҳ, таъминоти моддӣ техникӣ ва аз фароҳамсозии шароити корӣ мунтазам бархурдор шудааст. маҳз давоми 10 солаи охир бо дастгириву ғамхории пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, милитсия бо иншоотҳои хизматии замонавӣ, таҷҳизоту техникаҳои муосири хизматии таъмин ва уҳдадории хизматиро бемушкилӣ пеш мебарад. дастгириҳои ҳукумати мамлакат ҷиҳати баланд бардоштани инфраструктури мақомоти корҳои дохилӣ дар сатҳи касбияти кормандон таъсир гузошта, онҳоро водор менамояд ки дар иҷрои вазифаи хизматӣ боз ҳам ҷиддитару бомасъулият рафтор намоянд. дар минтақаи суғ низ мақомоти милитсия рисолати касбии худро дар доираи салоҳият иҷро намуда, бо дастгирӣ ва пуштибонии роҳбарияти олии кишвар, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятии суғд ба ҳомиёни назму тартибот шароити хуби корӣ фароҳам карда шудааст ва ҳамасола барои бунёди иншоотҳои наву замонавӣ иқдом карда шуда ба истифода дода мешаванд. масалан, дар моҳи ноябри соли 2021 бо иқдоми раиси вилоятии суғд Раҷаббой Аҳмадзода санги асоси бинои иловагии хизматии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилоятии суғд иборат аз таҳхона ва 4 ошёна гузошта шуд.
ки дар арафаи иди касбӣ ба истифода дода мешавад. дар бинои мазкур тамоми инфраструктури зарурӣ ба нақша гирифта шудааст, аз ҷумла 45 утоқи корӣ, ошхона, меҳмонхона ва толори варзишӣ. иншооти маъмурии дигар ки моҳи сентябри соли 2022 дар минтақаи суғд санги асоси онро гузоштанд, барои муассисаи олии таълимии мақомоти корҳои дохилӣ пешбинӣ шудааст. дар ҳудуди бинои маъмурии факултети чорumi академияи вазорати корҳои дохилӣ воқеъ дар шаҳри хуҷанд, бинои нав бо тарҳи замонавӣ иборат аз таҳхона ва 6 ошёна дар масоҳати 4300 метри мураббаъ қомат хоҳад афрохт. лоиҳаи бинои таълимӣ аз 17 синфхонаи фанниву таълимӣ, толори маҷлис бо 500 ҷойи нишаст, ҳуҷраҳои кории муаллимон, ошхона бо ғунҷоиши 200 нафар дар як вақт ва хобгоҳ барои 200 нафар иборат хоҳад буд. ҳамчунин дар саҳни бино бунёди майдони сафороӣ, майдончаи варзишӣ, ҳавзи шиноварӣ, нуқтаи гармидиҳӣ, амборхона ва дигар иншоотҳои ёрирасон ба нақша гирифта шудааст ва ҳамчун тӯҳфаи арзанда дар соли хониши 2023-2024 мавриди баҳрабардорӣ қарор хоҳад гирифт. чунин таваҷҷӯҳу ғамхорӣ ҳар як корманди милитсияро водор менамояд дар иҷрои вазифаи хизмати масъулиятшинос барои хизмат ба халқ ҳамеша омода бошад ва дар ҳама гуна вазъият манфиати ҷомеа ва давлатро пуштибонӣ намояд. من شاهد هستم که در ابتدای استقلالیت ما در اول سالهای 90 چقدر کارمندان میلیسیا جانسپاری ها کردند. چند نفرشان برای ساخت کنستیتوسیونی شهید شدند و امروز نیز یکی از رکنهای اساسی دولتداری تاجیکان همین برای نگاه داشتن حکومت کنستیتوسیونی کارمندان ساحه ملیسیا میباشند. من از نام کل پهلوانان کشور تمام کارمندان ساحه ملیسیا را، ساحه کارهای داخلی را به روز کسبیشان تبریک تهنیت میگویم و امیدوار هستم که برای آسایشتی مردم، برای تنجی امانی کشور دائما خدمت‌های شایسته میکنند. милитсия яке аз мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи кишвар аст ки аз аввали пайдоиш то ба имрӯз ҳамчун ниҳоди давлатии муқовиматкунанда бар зидди ҷинояткорӣ ва додгустару муҳофиз ба халқ муаррифӣ шудааст ва ҳеҷ яке аз мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ мисли милитсия ба халқ наздик нест, то ин ки зиндагии осудаю бехавф, истироҳату дилхушии мардум таъмин бошад. кормандони милитсия фаъолияти шабонарӯзию бетанаффус мебаранд. ба мақомоти корҳои дохилӣ ваколатҳои васеъ дода шудааст ки дар ҷабҳаи ҳимояю ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон касе чунин ваколат надорад. имрӯз дар ҷомеа падидаҳои нави ҷинояткорӣ, терроризму экстремизм, ҷинояткории муташаккил, муомилоти ғайриқонунӣ, силоҳ ва маводи мухаддир, киберҷиноятҳо раванди ҷаҳонишавиро касб карда инсониятро бо ҳаводису воқеаҳое рӯбарӯ карда истоданд ки барои пешгирии он аҳли сайёра талош меварзанд. ба вуҷуд омадани ҳолати мазкур фаъолияти милитсияро боз ҳам пурмасъул мегардонад. воқеан масъулияту ҷасорат, мардонагию шуҷоатмандӣ ва ҳисси баланди ватандӯстиву ватанхоҳии кормандони милитсия ба мустаҳкам гардидани пояҳои сиёсиву иҷтимоӣ, фарҳангиву иқтисодии кишвар мусоидат менамояд. имрӯз тоҷикистон дар даҳгонаи амнтарин кишварҳои олам қарор дорад ки дар ин самт хизмати кормандони мақомоти корҳои дохилӣ назаррас мебошад. дар фурсати муносиб истифода бурда кормандон ва собиқадорони мақомоти корҳои дохилиро ба рӯзи милитсияи тоҷик табрик намуда барояшон сулҳу осоиш, фатҳу нусрат, иқболи баланд ва муваффақиятҳои беназирро дар фаъолияти касбияшон таманно дорам. фаъолияти милитсия дар мубориза бар зидди ҷинояткорӣ, пешгирӣ ва ошкор намудани ҷиноят баҳо дода мешавад. аз ин лиҳоз самти оперативии ҷустуҷӯӣ дар фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ нақши калидӣ дошта, маҳз бо коркарду равишҳои оперативӣ гиреҳ ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнини таъсири васеъи ҷамъиятӣ дошта, ҷиноятҳои сарбастаю ноаён, ҷиноятҳои ғайри возеҳи ба ҷомеа хавфнок бо роҳҳои оперативӣ ошкор карда мешаванд. чанд мисол аз фаъолияти милитсияи суғд дар соли 2022-ро метавон ҳамчун дастоварди оперативӣ таъкид дошт. дар доираи як амалиёт мусодираи зиёда аз 92 килограмм воситаҳои нашадори намуди ҳашишу афюн аз қочоқчиёни маводи мухаддир ду шаҳрванди ҷумҳурии Афғонистон аз тарафи кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд, мусодираи зиёда аз 48 килограмм ҳашиш аз шаҳрванд Сайфиддин Иноятов, сокини ноҳияи Синои шаҳри Душанбе,
боздошти нашаҷалоби ашадӣ қурбонов саймуддин ҷонхонович истиқоматкунандаи ноҳияи шамсиддин шоҳини вилояти хатлон бо 26 килои 105 грамм воситаи нашадор аз ҷумла 11 килои 150 грамм мухаддароти намуди кристалл аз тарафи шуъбаи куфтукови ҷиноятии раёсат шикасти нақша ва ғофилгир кардани се узви шабакаи нашаҷалобӣ бо мусодираи наздик 18 килограмм мухаддароти намуди ҳашиш аз тарафи шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Истаравшан, ошкорсозии суиқасди куштори фармоишӣ аз ҷониби модару писар Ҳамрохон Қодирова ва Немаҷон Валиев ки мехостанд 3 нафарро аз ҳаёт маҳрум созанд, куштори бераҳмонаи 2 нафар узви як хонавода шаҳрвандон Вориса Фозилова ва Умида Зокирова, фаррошзанҳои идораи заминсозии ноҳияи Деваштич, пайдо намудани ҷасади Гулмира Бобомуродова сокини ноҳияи Спитамен бо аломатҳои марги маҷбурӣ дар дохили халта ва боздошти қотили ӯ, пешгирӣ аз гардиши наздик 90 000 сомонӣ, купюраҳои 50 сомонаи қалбакӣ, ҷиноятҳои одамкушӣ, нигаҳдошт ва хариду фурӯши силоҳҳои ҷангӣ, ҳолатҳои хариду фурӯши одамон бо мақсади истисмори шаҳвонӣ берун аз кишвар, хариду фурӯши ноболиғон, боздошти ҷустуҷӯшавандагони дар содир намудани ҷиноятҳо ба муқобили амнияти давлатӣ гумонбар, ғоратгариву роҳзанӣ, дуздиву қаллобӣ, дар натиҷаи корҳои фаҳмонидадиҳӣ баргардонидани даҳҳо афроди гумроҳзада ба ҳаёти осоишта, озод намудани онҳо аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ва садҳо дигар намуд ҷиноятҳои қасдонаи бозтоби васеъи ҷамъиятӣ дошта ҷаҳишеро дар фаъолияти оперативии милитсияи суғд нишон медиҳад. маҳз заҳмату талошҳои шабонарӯзии мақомоти милиса дар муҳофизати тартиботи ҷамъиятӣ, таъмини амнияти шаҳрвандон, ҳифзи иншоотҳои муҳим, мубориза бар зидди терроризму экстремизму, мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккилонаи фаромиллӣ, инчунин иштирок дар бартараф намудани оқибатҳои нохуш ва вазъияти фавқулода саҳми пурарзишу ватандӯстона гузоштааст. мақомоти милиса аз лаҳзаи таъсисёбиаш то имрӯз вазифаи худро софдилона, содиқона иҷро мекунад, ки имрӯз мо дар фазои ором зиндагӣ мекунем, кору фаъолият мебарем, ки ин ифтихори ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. тафтишот ё таҳқиқи ҳодисаи ҷиноятӣ ва кушодани ҷиноятҳо бо равиши тафтишотӣ омили муҳимест, ки муфаттишону таҳқиқотчиёни мақомоти милитсия дар баробари тафтиши холисонаю беғаразонаи ҳодисаҳои ҷиноятӣ, додани баҳои ҳуқуқӣ ба кирдори айбдоршаванда ва таъмини адолати ҳуқуқӣ дар ин самт ҳиссагузоранд. маҳз дар асоси қарори қабул намудаи муфаттиш ё таҳқиқбаранда ва тафтишоти ҳодиса ҷинояткорон ба ҷавобгарӣ ҷалб гардида адолати ҳуқуқиву иҷтимоӣ таъмин мешавад. дар сохтори мақомоти корҳои дохилӣ ҳар як ҷузъу томи он мақоми хос дошта дар пешбурди самти фаъолият ба мисли ошкор сохтани ҷинояти содиршуда, мубориза бар зидди ҷинояткорӣ вазифаеро иҷро менамоянд. соҳаи криминалистика яке аз манбаъҳои асосии ошкорсозии ҷиноят буду ҳаст. соли равон бо методҳои криминалистии ҷиноятҳои зиёд ошкор гардида, далелҳои муътамади тасдиқкунандаи кирдори ба ҷомеа хавфнок нақшаи ҷинояткоронро, ки бовар доштанд беҷазо мемонанд, барҳам зада тавонист. ошкор шудани ҷиноят садди устуворест барои идома наёфтани кирдорҳои барои ҷомеа хавфнок ва метавонад осудагии ҷомеаро таъмин намояд. аз замони аз миёнаҳои солҳои 20 асри гузашта, чун мақоми милитсияи тоҷик дар ҳайати ҷумҳурии совети социалистии Тоҷикистон бунёд шуда буд, аз ҳамон замон то замони истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон номи худашро, эътимоди худашро, эътибори худашро тақвият бахшид, нигоҳ дошта омад ва ба боварии мардум сазовор шуд. То истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ин ниҳод гӯем худро зинав бо чеҳраи миллии худ, бо арзишҳои суннатии худаш бозам тақвият бахшид. ва як нуктае ҳаст, ки ҳамешагӣ оромии хоби мардум аз фаъолияти ин ниҳод сахт иртибот дорад ва шукрони замони истиқлол, ки имрӯз ҳамин суботу оромӣ аз хидмати ҳамин ниҳод хеле вобастагии калон дорад ва хуш ба ҳолашон иди касби муборак милитсияи маҳбуби ман. самти дигари афзалиянок фаъолияти маъмурии мақомоти корҳои дохилиро ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, таъмини бехатарии ҳаракати роҳ,
фаъолият оид ба огоҳонӣ ва пешгирии хубвайронкуниҳо миёни ноболиғон ва ҷавонон, фаъолияти посбонию роҳбаладӣ, назорати низоми шиносномавию ба қайдгирӣ ва дигар доираи вазифаҳо дар бар мегирад. агар ин самти фаъолиятро муаррификунандаи милитсия дар ҷомеа унвон кунем, хато нахоҳем кард, зеро дар ҳалли ин ё он муносибатҳои ҷамъиятӣ бештари маврид халқ ба онҳо рӯбарӯ мешавад. нозирони минтақавӣ ба арзу муроҷиати шаҳрвандон расидагӣ намоянд, таҳияи ҳуҷҷати асосӣ, шиноснома масъулияти нозирони хадамоти шиносномавию ба қайдгирӣ буда, пешгирӣ аз ҳодисаҳои нохуши нақлиётӣ, таъмини боэътимоди бехатарии ҳаракати роҳ, рисолати касбӣ ва самти асосии фаъолияти бозрасӣ мебошад. бозрасии давлатии автомобилӣ яке аз ниҳодҳои асосии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб ёфта, дар самти таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳҳо, пешгирии садамаҳои нақлиётӣ, ошкорнамоии қоидавайронкунии дағал ба монанди дар идораи воситаҳои нақлиёт дар ҳолати мастӣ бе ҳуҷҷати ронандагӣ, идораи воситаҳои нақлиёт бе рақами қайди давлатӣ ё рақамҳои бегона, истифодаи воситаҳои нақлиёт бо шишаҳои сиёшиша бе иҷозатномаи бозрасии давлатии автомобилӣ, итоат накардан ба талаботи кормандони милитсия, инчунин баргузор намудани суҳбату вохӯриҳо бо намояндагони қиштҳои гуногуни ҷомеа оиди ташвиқу тарғиби қоидаҳои ҳаракат дар роҳ шабонарӯзӣ фаъолият менамоянд. аз фурсати муносиб истифода бурда тамоми собиқадорони вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, кормандони милитсияи тоҷик ва дар симои онҳо тамоми аҳли пайвандонашон табрику таҳният намуда ба онҳо тани сиҳат, осмони софу беғубор ва дар вазифаҳои пурмасъулияташон бурдбориҳо таманно дорам. ид муборак ҳамкасбони азиз. лозим ба қайд аст ки нерӯи корӣ ва сафи мақомотро на танҳо мардон, балки занони матинирӯда низ мукаммал кардааст. онҳо дар баробари рисолати модарӣ ва тарбияи фарзанду рӯзгордорӣ ҳамчун муҳофизони ватан бори вазнини ин касби пурифтихорро бар дӯш доранд. дар милитсия вазифаҳое низ мавҷуд аст ки хоси зан модар буда фаъолияти ҷинси латиф ба ин гуна вазифаҳо муваффақият меорад. чӣ тартибу низоме ки дар милитсия барои мардон пешбинӣ шудааст, ҳамин талаботро корманди зан низ иҷро менамояд. фаъолияти занҳо дар бахшу шӯъбаҳои оперативӣ, таҳқиқу тафтишот, ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, хадамоти кор бо ноболиғон, шиносномадорӣ, котиботу муҳосибот умуман дар тамоми самтҳои фаъолияти милитсия дида мешавад ва ин нишонаи эътибору эҳтироми давлат ва ҳукумати кишвар нисбат ба модарону занон аст. тарбиятгирии хоси зан модар буда дар ҳама ҳолат зан новобаста дар кадом вазифа фаъолият дорад, рисолати хешро иҷро менамояд. заноне ки дар сохтори мақомоти корҳои дохилӣ хизмат менамоянд, дар баробари иҷрои рисолати модарӣ, дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ саҳмгузоранд ва ин пеш аз ҳама симои модарӣ ва тарбиятгарии онҳоро боз ҳам намоёнтару пурра месозад. хадамоте ки таи зиёда аз 10 сол кор фаъолият дорам, хадамоти огоҳонӣ, пешгирӣ вайронкунии ноболиғону ҷавонон мебошад. тавре дар оғоз қайд намудам, рисолати тарбиятгарӣ хоси зан модар аст. маҳз ҳамин хислат имкон медиҳад ки вазифаи худро ба таври зарурӣ иҷро намуда, дар роҳнамои насли наврас ба амалҳои дуруст ва ҳаёти шоиста саҳми кӯчики худро гузорам. олами ҷиноят рӯз ба рӯз таҳдидҳои навро ба миён меорад. барои муқовимат кардан ба он дар баробари донишҳои соҳавӣ, ҷаҳонбинии васеъ ва маҳорати баланди касбӣ зарур аст. имрӯзҳо сафи мақомоти корҳои дохилӣ, аз ҷумла милитсияи суғдро кормандони корозмуда ва ҷавонони болаёқат пур намудааст, ки таҳти роҳнамоии собиқадорони соҳа аз ӯҳдаи иҷрои вазифаҳо мебароянд ва намегузоранд ки амниятту тартибот дар ватанамон халалдор шавад. барои баланд намудани сатҳи донишу малака дар мақомот пайваста машғулиятҳои соҳавӣ, семинару конференсияҳои омӯзишӣ бо ҷалби коршиносону мутахассисон ва озмуну чорабинӣ, санҷишҳои махсуси назариявию амалӣ гузаронда мешавад, то ин ки дараҷаи касбияти ҳайати шахсӣ ҳамқадами замон бошад. дар ин раванд ислоҳоти милитсия дар ҷараён аст, ки бо навовариҳо дар самтҳои фаъолияти милитсия ва ҳарчи бештар ба талаботи замон мувофиқ шудани мақомот нигаронида шудааст. имрӯз дар сафи мақомоти корҳои дохилӣ фарзандони бароманди халқи тоҷик кор ва фаъолият мекунанд, ки аз сидқи дил хизматро ба пеш бурда истоданд. мақомоти корҳои дохилӣ ҳама вақт дар сафи пеши тамоми равандҳои мубориза бар зидди ҷинояткорӣ, мубориза бар зидди ифротгароӣ, мубориза бар зидди терроризм
یعنی خدمت صادقانه کردستند و تا حدی که امروز بینید تا جای آماده ایستاده است که جان خود را دریغ نمی‌دارند. доштани донишҳои тахассусӣ маълумотҳои дахлдори соҳавӣ басанда нест ки шахс дар сафи милитсия фаъолият карда тавонад. ҷасурию нотарсӣ, пуртоқатӣ ва доштани эҳсоси баланди ватандӯстӣ, худшиносу худогоҳ будан бар замми маълумотҳои дахлдор хислатҳои фардие аст ки барои корманди милитсия шудан замина мегузорад. надоштани чунин хислат барои бардоштани бори вазнини ин касб мушкил аст. бо боварӣ гуфта метавонам ки насли ҷавони милитсияи тоҷик аз уҳдаи иҷрои вазифаҳои хизматӣ вогузор гардида бо сарбаландӣ мебарояд. давлату ҳукумат ва роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ шароитеро фароҳам овардааст ки дар дохил ва хориҷи кишвар кадрҳои баландихтисосӣ соҳа тарбия ёбанд ва сафи милитсияро пур намоянд. мо насли ҷавони мақомот ҳамчун идомадиҳандаи анъанаҳои хизмат бо ҷинояту ҷинояткорӣ муқовимати устувор намуда дар баробари ҳифзи осоиштагӣ, таъмину амнияту субот баҳри татбиқи сиёсати давлатӣ талош хоҳем кард. бо амалҳои шоиста исбот хоҳем кард ки вориси арзандаи ҳамин давлату сарзаминем. дар арафаи иди касбӣ хоҳонам ки ҳамкасбонам дар иҷрои вазифаи хизматӣ муваффақ бошанд. ман ки зиёда аз 20 сол дар мақомоти корҳои дохила ифоаи вазифа доштам, ба кормандони ҷавони мақомоти корҳои дохила се чиз таманно мекунам. пеш аз ҳама ҳамеша саломат бошанд, аз паи саломатии худ бошанд. дуюм, мехоҳам касбе ки интихоб карданд хуб ҳаматарафа бо тамоми нозикиаш омӯзанд ва он чизе ки дар назария омӯхтанд муваффақона дар амалия татбиқ карда метавонистагӣ шаванд. сеюм, барои баланд бардоштани ному шарафи тоҷикистон ҳамеша барои ҳимоя, барои мудофиа омода бошанд. ба ин ман шубҳа надорам. имрӯзҳо ба ғайр аз иҷрои вазифаҳои хизматӣ, милитсия бо баргузории чорабиниҳои гуногуни фарҳангиву тарбиявӣ анъанаҳои ниёгонро пос дошта, ҳамзамон баҳри солимии ҷомеа, ҳифзи ҳаёту саломатии шаҳрвандон, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии онҳо бетараф нест ва дар татбиқи барномаҳои давлатӣ саҳмгузор аст. хулоса, роҳи тайннамудаи милитсияи тоҷик ин тақдири ҳазорон нафар фарзандони ҷонисори ватан аст. мактаби бузургеро мемонад ки шахс дар рӯҳияи мардонагӣ ташаккул меёбад. тақвият ёфтани анъанаҳои хизматӣ ба нафъи давлату миллат ва таъмини тинҷиву осоиштагӣ метавонад мақомотро боз соҳибобрӯтар намояд. аз ин рӯ обрӯи касбии худро муқаддас дониста ба савганди ёднамуда содиқ будан шиёри ҳамарӯза барои корманди қаторӣ то афсари баландрутбаи мақомот бояд бошад.